зулайхо саҳнаро тарк мекунад? чаро тиҷораткор шуд? ин ва чанд соли дигаре ҳаст ки имрӯз дар барнома ҳақиқаташро баён хоҳем кард. зулайхо маҳмадшоева имрӯз яъне 12 май кули истораҳои машҳури кишварро бо даъватнома ба мағозаи либос ворӣ ки дар маркази шаҳри душанбе воқеъ аст даъват намудааст. мақсади даъват тиҷораткор шудани бону зулайхо аст. ӯ тасмим гирифтааст ки либосҳои хушдухт ва зебандаву арзишнокро аз хориҷа ворид сохта ба фурӯш гузорад. бо роҳи тиҷорат бисёриҳо ба қавле риск мекунанд, вале бону зулайхо мутмаин аст ки дар ин кор дар як муддати кӯтоҳ муваффақ хоҳад шуд. зулайхо маҳмадшоева аз он ки бо чунин афғониҳо мухлисони ҳунарашро ба ҳайрат меорад, бо силсила тасмимҳое дорад ки мардум аз шунидану диданаш ба ваҷ хоҳад омад. акнун сарояндагиаш чӣ мешавад? тиҷоратро дида саҳнаро қурбон мекунад? ва ин савол то ҳол ҷавоби аниқ нест. бисёриҳо дар он гумонанд ки чаро саҳнаро ба тиҷорат иваз намуда бошад. тиҷорат хуб аст ва он ки дар маркази шаҳр мағозае бо ном брендиаш номдор мегардад, имиҷи бону зулайхоро боз ҳам баланд хоҳад бардошт, вале аз саҳна меравад ва ё на, то ҳол ба касе чизе нагуфтааст. дар кушодашавии мағозаи ӯ шабнами сурайё, сабинаи назрӣ, фотима машрабова, суро аҳмадова, раҷ аҳмад, баҳриддини сабур, бахтовари ҷамшед ва дигар чеҳраҳои бонуфузи шоу-бизнес иштирок хоҳанд кард. зулайхо маҳмадшоева дар кишвари мо аз зумраи машҳуртарин истораи эстрада маҳсуб меёбад. садову симои ҷаззоб ва оҳангҳои мафтункунандааш кайҳост ӯро азизи пиру барно гардонидааст. сурудҳои ёраки хушномак, бачаи фархорӣ, кап капкабутар, намебахшам аз шумули сурудҳои машҳуртарини бону зулайхо аст. алло амир, ту чӣ кор кардӣ? ту медонӣ ки бачаҳо чанд рӯз ки бекор хобанд, кори корхона мондагӣ. мошин пайдо кардӣ, ягон ширкатро гапзанон кардӣ ки бачаҳоро аз граница гузаронад. охир ҳуҷҷатҳояшонро тахт кардан лозим. ҳа ёфтам, рости гап чанд қадар буд, дар куфтукоби ҳамин граница беҳтарин будам ва ҳатман беҳтаринша пайдо кардам. Комфорт плюс ай. кадом ширкат? ширкати комфортни плюс беҳтарин аст. бениҳоят кемри 5 мошинои замонавӣ дорад ки бе ягон камбудӣ мераванд, границаро мегзаранд. меоянд динак бачаҳо марои кадагӣ будам, рафтан 100% граница гузаштан омадан. ин хел бошад бачаҳоро сари вақт равон мекунем. шуд, ман аз ту занг интизорам. тезтар ҳуҷҷатҳояшонро гиру бачаҳоро равон кун. ҳатман не ягон камбудӣ намешавад. шахсоне ки граница гузаштан мехоҳанд, марҳамат ба комфорт плюс муроҷиат кунед. мошинои замонавӣ аз сурати мошини ҳамҷо мебурӯяд. занг бизанед, ҳатман сафари бехатар. худованд ёру мададгоратон. عمر من میرود و یاد تو هرگز نرود. از دل غم زده ام مهر تو بیرون نشود. گر بمیرم به وفای تو و بر خود بروم. سوزش سینه غماز دل موزون نشود. عمر من میرود و یاد تو هرگز نرود. عمر من میرود و یاد تو هرگز نرود. حاصلی از زندگی جز غم ندیدم. چشمه هایم را دم بینم ندیدم. حاصلی از زندگی جز غم ندیدم. چشمه هایم را دم بینم ندیدم. همچو شمعی خیره سوز سوختم بیش من جفای
زندگی را کم ندیدم همچو شمعی خیره سوزی سوختم بهش من جفای زندگی را کم ندیدم عمر من می رود و یاد تو هرگز نرود از دل غم زده ام مهر تو بیرون نشود گر بمیرم به وفای تو و بر خاک بروم سوزش سینه غماز دل موضوع نشود عمر من می رود و یاد تو هرگز نرود عمر من می رود و یاد تو هرگز نرود. бо навгониҳои дигари бонус зулайхо шумо азизонро сари вақт худам хабардор мекунам. Лайк, комментария ва подписатсияро фаромӯш насозед.